ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав-нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар ватсапи экранмада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, замин, квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб хонаҳои фурӯшӣ ва заминҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи ноҳияи Вахш, аз территорияи шаҳри Бухтар, аз территорияи Душанбе, территорияи Варзо, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Хунусангир, территорияи шаҳри Нав. ва ҳаста якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи дӯстони азиз Ҳисор ҳастанд ва дигар тарафҳо. нархҳо сар мешаванд аз 45,000 сомон, 55, ами хел нархҳо сар мешаванд то нархҳои боло. ҳам замин ҳастанд, ҳам квартира ҳастанд, ҳам мақсад ки хона, ҳар гуна нархҳо кардем. нархҳо мақсад арзон ҳам ҳастанд ва нархҳои болотар ҳам ҳастанд. барои ҳамин навора то охираш тамошо кунед. курси имза бошад 102 сомонӣ, ки мо бошад навози имзара сар мегирад. то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем компания якай нозима ки грузоперевозка, якай нозима ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бухтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдурахмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи Восе, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бор дорад, рафта худашон мегиранд, дӯстони азиз, ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. ҳар сешта ватсап доранд. ду рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компания боварӣ, компания грузоперевозка якай нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем маромад дар мақсад ки айноми канали мо салом расонед, дар рақамошон метавонед нависед. ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, сета участкаи фурӯшӣ ҳастанд ки дадаташ хона дорад. якташта мақсад ки оғулу баниям хеле чизо ҳастанд. сета участкаи фурӯшӣ ки ҳар сешон ҳуҷҷат дорад, ҳар сешон аделни қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар ҷамоати бисолагӣ, деҳаи Истиқлол. яъне ки ноҳияи Вахш, ҷамоати бисолагӣ Истиқлолият, деҳаи Бустон, ноҳияи Вахшда. дӯстони азиз, якумаш ҳастанд, мақсад ки 10 сотиқаш ҳастанд ки қатъис мақсад хона дорад. ҳамагӣ нархаш 300,000 сомонӣ ҳастанд, боз муомила мешавад. ва ҳастанд дуюмаш ҳастанд ки мақсад ки 20 сотиқ замин дорад, қатъис 2-3 дар хона дорад, ремонт кардагӣ ҳастанд. мақсад ки нархи наш 320,000 сомонӣ ҳастанд. боз ҳастанд қатъис якта дига ҳастанд, мақсад ки 20 сотиқ замин ҳастанд, қатъис мақсад ки хеле оғул дорад, инаш 170,000 сомонӣ ҳастанд, боз муомила дорад. ино қарор доранд дар ноҳияи Вахш, ҷамоати мақсад ки ҷамоати бисолагӣ Истиқлолият, деҳаи Бустон, дар ноҳияи Вахшда. ҳамагӣ мақсад ки 40 чанд сотиқ замин, 41 сотиқ замин ҳастанд. ҳар як кадомшон ҳуҷҷат, мақсад ки ҳама чӣ доранд. бо як ҳавзи калон доранд ки бо якчанд намуд дар ҳар кадомшон мақсад ки дарахтон мевадиҳанда обсвет ҳастанд. хоб ҳуҷҷатшон 100% ҳастанд, ҳар рақамошон кор мекунанд, ҳар дашта ватсап доранд. агар шумо кадомиша ки мегиред, мақсад ки гуфтем сотиқоша нархоша, мақсад ки якташ 170,000 сомонӣ ҳастанд, якташ 300,000 сомонӣ ҳастанд, якташ 320,000 сомонӣ ҳастанд ки ҳар як кадомшон муомила дорад. ҳар як кадомшон ай 10 сотиқи боло мақсад ки замин доранд, бо дуташ хонаи тайёр дорад, қатъис якташ оғул дорад, мақсад ки ҳава замин дорад. нархи ҳар кадомшон адил ҳастанд, наҳои ҳар як кадомаш ҳуҷҷат доранд. агар шумо бо маълумотҳои бисёртар хоҳед ягон савол оиди ҳамин замин, ҳамин хона, дар рақамҳои поёмда ҳар дашон кор мекунад, ҳар дашон мегафон, ҳар дашта ватсап дорад. маромад шумо занг зарен, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзонам мекунад. инчунам ҳуҷҷатам нашуд, муомилаи хуб дорад. хеле суратҳои дурунои хона нестанд. барои ҳамин кадомто ки мехарен конкретно харидода бо мақсад ки сурати даромадшо дар шумо рӯй мекунад. маромад дигар маълумота гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд. дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар қишлоқи Ғарғара. аз рӯи калон, дӯстони азиз, ҳамагӣ 15-20 метр дарун аз рӯи калон. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастанд ки об свет ҳастанд, такгӯш подвалай. 8 сотиқ замин, 4 дар хона, об свет, такгӯш подвал. берун, дӯстони азиз, шукатур кардагӣ ҳастанд, монтаж кардагӣ ҳаст, дӯстони азиз. хоб дари главнес часпондагӣ ҳастанд.
аз роҳи калон дӯстони азиз тақрибан 30-40 метр астаем. хоб усул дӯстони азиз мақсад ки се тарафи хона маҳкам астаем. дар пеши хона дӯстони мактаби нав кадесиян мактаби нав астаем. хоб магазинам наздик аст ва масҷидам уқа дур нестаем. хона ҳуҷҷатош астае қарор сертификат ам хеле чиё дорад. мақсад ки дароз часпондагӣ аст шикатур кардагӣ аст монтажам кардагӣ подвал хайкалта рангборем хеле корош мондагӣ. нархи хона мегӯяд срочно фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. нархи ҳамин хона 220 бо муомила мешавад. якумаш рақамои мегафон дастӣ ахираш 2458 кор мекунад. дуюмаш рақамои растӣ ахираш 65 инашта WhatsApp дорам. хоб ноҳияи Данғара қишлоқи Ғарғар дӯстони азиз 8 иқлимӣ қадри 4 дар хона ва дигар чиҳои лозимӣ лаби роҳи калонда наздика ҳамин 30-40 метр дӯстони азиз мақсад ки наздикаем ов ҳастаем се тарафаш маҳкам. ягон саволи дигар дошта бошед оида ҳамин хона фаҳмидан аз ноҳияи Данғара будагӣ марамат шумо занг занед ҳам арзон мекунад ҳам муомила карда мақсад ки ҳамаша фаҳмода метиҳам. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав дар ҷамоати ҷуст деҳаи ҷарблоқи поён. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки як хонаи тайёр дорад боз хонаи дошунаи коробка ремонташ нопурра. гирди хона полни худ дӯстони азиз маҳкам астае бания мания кухниш ремонт кардагӣ астае боз хонаи дошуна астае ремонт дӯстони азиз хонаош хай баъзаш тайёр астае документош мегӯяд кардагӣ астае қоидавӣ. хоб нархаш мегӯяд 340 000 сомонӣ астае боз муомила дорад. ноҳияи шаҳрнав дӯстони азиз ҷамоати ҷуст деҳаи ҷарблоқи поён. ин ҳамин рақамҳои мегафонӣ соҳибшон ягон савол ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оида ҳамин хона фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорен квартира замин мошин ягон техника он компания барои реклама кардан марамат ягон чизи фурӯшӣ боша барои реклама кардан дар рақамҳои болода 2020 WhatsApp имо Telegram роҳӣ кунед реклама мекунем. лайк аз ин навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон қарор дорад дар гардиши Ленинград яъне ки шаҳри Душанбе деҳаи Адолат назди мактаби 80. шаҳри Душанбе гардиши Ленинград деҳаи Адолат назди мактаби 80. дӯстони азиз 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки ремонтҳои замонавӣ кати ошхона бания кухни термис гирдихона полни худ маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ремонтош аҷоибӣ баъд хонаи фасонат. хона мегӯяд дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. агар оида ҳамин хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ дар рақамҳои поёмда аста 18 занг занед маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. одамое ки ҳамин навора тамошо кардасен лайкра дӯстон я лайкира занед фаромӯш накунем. қадометон ки ҳамин навора тамошо карда агар хонаи маҳқуле ки наёфта бошед ё квартира замин хона аз куҷо ба шумо дар кор аст хона замин квартира дар комментар нависед мо пешкаштон мекунем. навора дар рафиқотон падилсаз кунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон роҳи Гравзо дӯстони азиз сари роҳда 50 метр дарун. духонага квартира астае ки дар якум ошӯина қарор дорад 40 квадратни метре. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания кухни термис ремонт мегӯяд дорад дӯстони азиз пол мегӯяд ламина дорад дӯстони азиз қолин ҳастае термис дорад дӯстони азиз стиральни машина кухни гарнитур мебел ва дигар чиҳои лозимӣ спални ҳамин хел чизо. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон кӯчаи Граззавод дӯстони азиз 50 метр мегӯяд дарун. нархи квартира мегӯяд 305 000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин квартира ҳамагӣ 305 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона маълумотҳои аниқ ва пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. лайк аз ин навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон времинкай қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ яъне ки ҷайҳун 4 далина. 12 сотиқ замина мегӯяд якта хонаи времинка дорад дӯстони азиз хайнам хеле тарафи деҳот шуда киҷо шуда бо худтон маълумот шуда мепурсем як хонача дорад. нархаш 50 000 сомонӣ аст нашуд об дигар мақсад чизои ҳуҷҷатоша худтон аз рақамошон мепурсем. 50 000 мегӯяд намхели замини ҳамвора як хонача дорад. ин рақамош аст тисел маълумот занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар ҷамоати Чорбоғда. дӯстони азиз заминхона дошуна астае ки 1 сотиқ замин дорад 3 дар хона мегӯяд бо хай худтон аниқ мекунед чӣ хел астае.
خب مقصد که در تریزه ها چسبوندگی است با کانت رنگ بر دیگه کوروش موندگی است شکاتور پکاتور کردگی است کانت رنگ برش موندگی است نویای برزو جامعاتی چوربوغ دا نرخ خونه میگه 310,000 سومانی است باز میگه معامله سوداش میگه در نزد خونه خب راست دیگه معلومات بسیاری خونه نیست کدام تو که اگر با معلومات ایلواگی خوین اگه فهمیدم اینا می رقم مگافونی صاحبشون زنگ زنی معلومات پورش از صاحبشون گیریم آدمایی که خونه های فروشی دارین کوارتیر زمین ماشین اگه تکنیک خواهین که فروش داموندم در رقم های بالا 20 واتساپ ایمو تلگرام رو روی کنین رکلام میکنیم لایک ازن نواری ما رو تو آخرش تماشا کنید میگذاریم با هشتم خونه فروشی نازی حولگی قرار دارد در شهر وحدت در جامعات دهاتی استقلال دا 6 سوتیق زمین مساحت دارد که 4 خونه کردگی است که خونه ها ریمونت دارد دو خونهش میگد مقصد که تایره با ریمونت دیگرش مقصد که به ریمونت است دوستان عزیز خیلی دیگه معلومات شما میگیریم اوبس میگه دویمیه در استقلال شهر وحدت میگه نرخش میگه 260 بوی نخالی جای فرما کردگی است یعنی که اوغلوی دروز رنگی مقصد که فرما تایور برای جای گل مول کردن نرخش میگه 260,000 سومان است باز میگه فروخت مقصد ارزان میشود این رقم مگافونی صاحب شد نرخ خونه را با میگیم 260 در استقلال شهر وحدت ده این رقم مگافون حوزه زنگ زنی معلومات انیشه خودتون گیریم میگذاریم با نهم کوارتیر فروشی است قرار دارد در شهر بوخته شهر قرغون تپه در کوچه بوربار دو خونگه کوارتیر است که در ششم مشونه قرار دارد 47 کوادرات متر بابس و تامین است حجتخانه آشخانه بانیا کوخونه تریسون عزیز نواسروی کدام در ششم مشونه کوچه بوربار نشد حجت او چخیر است بو همش انی قدم میگیرد عزیز نرخش میگد 335,000 سومانی است ریمونتش زمانوی دومیشش اوشون است در مقصد که ششمش قرار دارد اینا 47 کوادرات متر مرامت رقمشون است تیسل 335 تا باز معامله میگد میشود مقصد که توقع سومی خولیه فقط میگه آدمای خریداری کن کردن بهوده میگه ناراحت نکنید مرامتون عزیز کدوم که مقاله تماس گیرم میگذاریم با دهم خونه فروشی نازی حولگی است دوستان سروچنه قرار دارد در شهر دوشنبه در طرف وین گرادوک طرف بازار بلخ پیش مکتب صدیق نزدیک همش خب маршрути дуза канечкаи маршрути 47 мега ва автобуси 81 заминашон 1.7 сотиқ замин масоҳат дорад ки се хона кардагӣ аст азиз калидор ошхона банияш кати хай ремонтош миёнаи на зура на бези басун азиз тарафи вайни гарадок да тарафи бозори балх чойлоби ангур дорад азиз хеле обсвет нархаш мега 250,000 сомон аст боз муомила дорад нархи мехонам 250 тоқа суми холияи мақсад ки алиш намешавад خب صدیق مکتب مغازین همش میگه در نزدیکیشه بازارم نزدیکه این همین رقم مگافون صاحبشونه اوید همین خونه شما اگه معلومات خواین اگه سوال زیادی در رقم پیام 24 زنگ زنید معلومات گیرین لایک ازن اور تو آخرش تماشا کنید میگذاریم با 11 زمینی فروشی نازی حولگی است دوستان قرار دارد در شهر کلوب در محله چمازور گفتگی است صاحبشون اوب میگه دایجه هست سویچم هست میگه میگذارون یعنی که هست و اینچنین اجازه میگه بو کانالیزاسیون دورا میگه صاحب شهر کلوب در محله چمازور سون عزیز نرخش 58,000 سومونی است مقصد که فوندامنتوش ریختگی 6 سوتیق زمین مقصد که времени کوش کتی کمتر времени کدگی است میگه و 58,000 سومون است باز معامله داشته خب این همین رقمای صاحبشون است اخیرش 70 یگون سوال داشته باشین اگه معلومات ایلواگی در همین رقمو زنگ زنید اگر خونه فروشی باشه در رقم‌های واتساپ رو یک رکلام میکنیم اگر خونه خراب باشه در کامنت پیشکش میکنیم این بود نواری موضوع ما تو ویدیو اند خدمت